Ёде аз халвати дилҳо. Як рӯз дар Подавнӣ, 20 август 2022. حدث حذيفة بالذي قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. ما النهج وقت تأجج الفتن التي تعمي فتختلط الأمور على الجهول؟ بالعلم نبصر دلنا في فتنة عمياء تحصد حصدها فينا عجول. حدث حذيفة بالذي قال الرسول، قال الرسول، أخبر بما قد كان هادينا يقول، أسبغ علينا من عظيم حديثه عن فتنة ستموج يوما بل تطول، بل تطول، عن فتنة ستموج يوما بل تطول. أحذيف قد سألوا الرسول جميعهم عن كل خير دون ذكر للأفول، فسألته خوفا وحرصا بالغا: هل بعد هذا الخير من شر يحول؟ فأجاب إيه، ثم أوصى بعدها: إلزم إمامك، لا تحد عن ذي الأصول. Ҳуш, ҳуш, ҷонвар, рост сари Челоб камар. Айшки бача, ҳуш, агдия. والهان ندمان حيران حيران. Офарин ҳамин молу гов мегӯм. Ҳар рӯз дарда чанда яра дамеро меям. حيران. Эй, подай ҷои ништияк домагиай. Нигаҳ ки, аллаҳ фариб мезана, гов шикам сер хубай. Нигаҳ ки, ҳамин қавақ мемурдем, подара боло биёред. И караби и аллаҳ фариби дав поин подара ман кардем. Чӣ мехӯрад хоко? Хиту нафар не. И караби нигаҳ, и караби мегӯй, да ҳайлоқа мегӯй. Заги шикам сер бера хуна. Кай ки подара меорем, боло биёрем, боло сари чолукман биёрем, аллаҳ буланда биҷа бофира ка. Ҳайшки бач, ҳайшки, Абдулло, ҳайшки, оша, ҳайшки бач, ҳайшки, деши соат 6-и о як соат дигар вақт мерава, береги юша меша. Ҳайшки, го сера дига го. من يوم راح وغاب والحال Дидем, подаи мо гизала ҳайғам намета. أسباب Это точно. من غيبة الخلان ضايق وتعبان، ما هو بقلب انسان، قلب النساني نبغاه بجفاه بنساه. Имрӯз 20 август 2022. Подарат дуруст шуд, ки қишлоқ набурдисем. Бачаҳо, ҳаракат кунем, сари чолу камар биёрем подара. Беҳтарин ҷой мезанад, гошикам сер. Нигаҳ ки, пеш дар қишлоқи, охиреш дар сари чолу камар. Кай хуб дора, беҳтарин дора. Дар канали Халвати дилҳо обуна шав ва аз видеои нав бохабар бош.